Салом, дӯстони азиз, чӣ шумо, созен, назен? Ман ҳам соз, наз. Дӯстони азиз, имрӯз кати очам хостем камтар бишинем, ягон сладости бихӯрем, чакчак бикунем, чой кати. Инам хали, дӯстони азиз. Вот. Хай, ма ока вақт надошта будам, ки пухтупаз бикунем худам. Вот. Мо кати очам харидем, да, ай магазин. Озим мечашем, чӣ хелай? Наочам. Кубики бизан. Бисмилла раҳмони раҳим. Вай, Душанбе да мешинем, агар чӣ хел зур будам. Сразу ки телефон мекардем, ку Маҳинара телефон мекардем, мегуфтем, ки Маҳинаҷон, будам, хеле хеле чиз рӯй, сразу рӯй мекард. Ҳо, неки. Чӣ торти бамаза доранд, пирожне бамаза. Ози мо сравнить мекунем. Ина кадомиш бамазае? Ай магазин ё ки ба дасти апай Маҳинаҷон? Бисмилла мекунам. Хай, неки. Ай апай Маҳинаҷон бамазатаре. Рости гап, ман даже реклама намекунам. Ман просто мегум, ки пухтупазои апай Маҳинаҷонро ман ай от души мехӯрдам, да. Дар Душанбе кай ки бидем кати очам, яке мефоридем ора, намхали бихӯрем. Все равно домашний худмони бамаза мекунем, неки апай Маҳинаҷон все равно кондитерай, все равно профессионалай, да, дӯстони азиз. Бо нархҳои пухтупазош дастрасанд, самое главное. Кай ки бухоратон, метавонед заказ бикунед. Ягон день рождения дошта бошед, метавонед заказ бикунед. Марҳамат. Ягон марака дошта бошед, тӯй дошта бошед, марҳамат, метавонед заказ бикунед, да? Дӯстони азиз, акам кай ки тӯй дошта будай, мо торт свадебныйра ай апай Маҳинаҷон заказ кардем. Бисёр бамазай, ҳамада меҳмонода бисёр маъқул шуда, хештаворо монда бисёр маъқул шуда, да? Ҳама ҳозир ҳамун заказ мекунад ку? Ҳама ай апай Маҳинаҷон заказ мекунад. Кадоме ки ай Душанбе бошанд, ҳама медонанд, да, ай апай Маҳинаҷона. Вот. Барои ҳамин, марҳамат, дар Тоҷикистон бошен ё ки пешои Душанбеда, метавонед заказ кунед, марҳамат, 100% шумода маъқул мешавад, бо нархашни бисёр дастрасе, дар равон мекунад, шумода меорад, да? Инам хали. Рақамҳои телефонша мемонем, ютубшона, инстаграмшона. Метавонем ки вай дароем, дастгирӣ кунем. Чизе ки лозимтонай, пухтупазои нағз, печеньеҳои бисёр ҳам бомазза. Метавонем ки заказ кунем. Доставка ҳама ҷо дорам. Шаҳри Душанбе, шаҳрҳое ки мисол наздики Душанбеда, метавонем ки заказ кунем. Бовар кунем, аҷоиб бамаззаанд. Аҷоиб вообще. Инам хали, дӯстони азиз. Неки очам, дигар магазин соф намехарем. Барои ки пасай пирожнёи апай Маҳина дигар ай магазин вообще намехӯрам, если честно. Хай, ман тариф намекунам. Ман действительно На ростша самом мегӯм, деле. да? Ман фақат ростша мегӯм. Ман хеле тариф намекунам. Каҷ бишини, рост бугӯ. Короче, дӯстони азиз, фаҳмидем, да? Ай ки заказ бикунем. Инам хали. Марҳамат.